савгандодкунии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро ки дар кӯхи сомон баргузор гардид тавассути васоити ахбори оммад дар тамоми манотиқи кишвар намоиш дода шуд. имрӯз мисли дигар шаҳру навоии тоҷикистони соҳиби истиқлол дар корхонаву муассисаҳои шаҳри турсунзода низ савгандодкунии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро сокинон тамошо карданд. сарвари давлат эмомалӣ раҳмон зимни савгандодкунӣ қайд намуданд ки дар 7 соли оянда тоҷикистон бояд ба истиқлолияти комили энержӣ расида аз бунбасти коммуникатсионӣ раҳо шавад ва ба як кишвари транзитӣ табдил гардад. инчунин дар 7 соли оянда тоҷикистони соҳиби истиқлоламон ба ҳадафи дигар стратегияи ҳифзи амнияти озуқаворӣ наздик мешавад. ҳамчунин президенти тоҷикистон зери суханронӣ дар соҳаҳои маорифу тандурустӣ қайд намуданд ки бо дар назардошти он ки илму маориф соҳаҳои калидии сиёсати иҷтимоии давлат маҳсуб меёбад, мо ислоҳотро дар ин самт идома дода пояҳои моддиву техникии ин соҳаро таҳким мебахшем ва мақоми омӯзгорро дар ҷомеа минбаъд низ баланд мебардорем. дар 7 соли оянда барои боз ҳам беҳтар намудани солимии ҷомеа тамоми тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардида маблағгузории соҳаҳои тандурустӣ ва хизматрасонии иҷтимоӣ мунтазам зиёд карда мешавад. бо истифода аз фурсат ба тамоми кормандони соҳаи тандурустӣ, махсусан ба табибон ва ҳамшираҳои шафқат ки дар давраи бисёр мушкили пандемияи коронавирус ба хотири ҳифзи саломатии мардуми тоҷикистон ва табобати беморон шабонарӯзӣ ва ҷасуронаву содиқона заҳмат кашиданд ва имрӯз низ софдилона фаъолият карда истоданд, миннатдориву сипос баён намуданд. инчунин гуфта шуд ки волояти қонун ва тартиботи ҳуқуқӣ, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ аз ҷумла терроризму экстремизм, ҷиноятҳои киберӣ, қочоқи маводи мухаддир, силоҳ ва дигар ҷинояткориҳои муташаккилии фаромиллӣ, таъмини амнияти давлату ҷомеа ва ҳифзи истиқлоли давлатӣ ба сифати вазифаи асосии давлат боқӣ мемонад. дар анҷом асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон қайд намуданд ки бигзор хуршеди истиқлолу озодӣ, сулҳу суботи комил ва бахту саодат бар сари тоҷикистон ва ҳар як хонадони мардуми шарафманди он то абад нурафшон бошад. тоҷикистон ба пеш ба сӯи қуллаҳои баланди пешрафту тараққиёт.